аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. оқибатандешии заргар. пирамарде назди заргар омаду гуфт: тарозуе бидеҳ, тиллоямро вазн кунам. заргар гуфт: падарҷон, ирав, ман ғилбол надорам, яъне ғалбер надорам. пирамард гуфт: эй заргар, ман аз ту тарозу мехоҳам, на ғирбол. заргар гуфт: ман дар дуконам ҷоруб надорам. пирамард мутаҳайир шуд ки чаро заргар ҷавоби номарбут ба ӯ медиҳад. гуфт: ман тарозуе ки мехоҳам бидеҳ, хештанро кар макун, ҳарсу маҷеҳ. заргар гуфт: кар нестам, ҳарфи туро низ хуб шунидам. мунтаҳо ту пирамарде ҳастӣ бо дастҳои ларзону муртаиш, яъне ларзанда. тиллои ту ҳам хурду рез аст. донистам ки ҳангоми вазн кардани он дастат хоҳад ларзид ва он гоҳ хурдаҳои тилло рӯи замин хоҳанд рехт. ва он гоҳ ту аз ман ҷоруб ва пас аз он ғирбол мутолаба мекунӣ, яъне талаб мекунӣ, то хурдаҳои тиллоятро ҷамъ ва ҷудо кунӣ. ман ҳамаи ин ҳаводисро аз оғоз дидаму пешбинӣ кардам ва хиёли худаму худатро аз аввал роҳат кардам. пас бигӯӣ: хоҷа ҷорубе биёр, то биҷӯям зарри худро дар ғубор. чун бирӯби хокро ҷамъ оварӣ, гӯям ғалбер хоҳам эҷарӣ. ман зи аввал дидам охирро тамом, ҷои дигар рав аз ин ҷо, вассалом. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.